Намедонистам, ки дӯст кист, душман кист. Одами баре, ки дар бари ман ҳаст, оё ба хубии ман аст ё ба бадии ман. Ман ягон вақт вай дафтарчаро айбарам дур намекунам. Мабодо гум кунед чӣ? Вай агар гум кунам, фикр мекунам, девона мешавам. На барои ман ҳамсари хуб шудӣ, на барои духтарат модари хуб. Суд хостӣ, хона хостӣ, ҳатто қонун ҳам нахост, ки духтари ман ба ту бар ин модари бераҳм бимонад. Шумо гуфта метавонед, ки дар хизмат як овозхонро чӣ гуна қабул мекунанд? Дар куҷое бошӣ, мегуфт: «Бачаҷон, кош вазъияти зиндагӣ хуб мешид, мерафтам, дар ҳамонҷа шикамакта сер мекардам, бо мегаштам, меомадам хона». То ҳозир дар сари ман ин калимаҳо, ин суханҳо тоб мехӯрад. Ҳар вақте ки ман наряд мебурам, ягон беруна хизмати ҳарбӣ мебаранд, то ҳамун лаҳза ҳама вақт дар сари ман тоб мехӯрад, ки о бачам, эй. Нафаҳмидӣ ҳоли маро, ҳоли дили зори маро, надонистӣ қадри маро. Агар ба қимати ҷонам бошад, фикр мекунам, ба хотири модар арзанда аст. Фақат модар мефаҳмад ҷигарбанд, ки бӯи ҷигараш ояд зи фарзанд. Дӯстони азиз, муҳоҷирони зиёд ба мо муроҷиат мекунанд, ки аз хати сарҳад чӣ гуна гузарем, беҳад барои душвор шудааст. Ман ба шумо тавсия медиҳам, ки ширкати Баха дар ин самт шуморо дастгирӣ мекунад. Бо мошинҳои комфортный шуморо метавонад аз хати сарҳад гузаронида, ҳуҷҷатҳоятонро дар паҳлӯятон истода ҳал намояд. Беҳтараш ба Баха муроҷиат кунед, 500 рубл скидка аз номи мо карда медиҳад. Салом, тамошобини ҳамеша фаъоли канали Меҳробпуро. Бо як саломи гарм нисори якояки шумо дар ин ҳавои сарди зимистона. Дӯстони гиромӣ, бо фурсати муносиб дида ба дидор расид ва инак барномаи нав ба нав бо чеҳраи ҳунар аст. Бо шумо ҳастам дар барнома ман, Рустам Азимӣ. Дар ин ҳавои сард шумо шояд ҳайрон шавед, ки мо чӣ барномаро дар ин хунукиву сардиҳо ларзидаву тарсида барнома карда истода бошем. Бубинед, меҳмони барномаи мо омаданд, яке аз овозхонҳое, ки 2 сол қабл на номашон асту на исмашон вирди забонҳост, гумном ҳастанд. Ва ҷустуҷӯ кардем ва фаҳмидем, ки ӯ дар куҷо қарор дорад ва билохира барои кулли подписчикони худ беҳтараш худаш қисса мекунад. Ва инҷо саволномаҳои зиёдро сарҷамъ кардем ва биёед, меҳмони барномаро баҳри якояки шумо муаррифӣ мекунам. Азизхони Ризо ҳастанд меҳмони барномаи мо. Хуш омадед. Саломат бошен. Як дуруди бепоён ба кулли тамошобинони канали Меҳробпро ва ба шумо, бародари азиз Рустамҷон, ки ҳамаи ҳунармандоро қадр мекунен, аз ҳолу аҳволшон бохабар ҳастем ва имрӯз даъват кардем дар барномаи худ. Саломат бошанд касе, ки моро тамошо мекунанд. Ташаккури зиёд. Аввалин суоли мо сарчашма меёбад аз он ки Азизхон куҷо буд ин қадар вақт, чаро рӯи саҳна нест, аз худ ягон суруди наве иҷро намесозад? Ва мухлисон нигарон буданд, ки ӯ ба куҷо рафт, куҷо ғайб зад, дар куҷо буд. Ба ин саволҳо метавонед ҷавоб гӯед? Бале, ака, аз ҷиҳати фаҳмоиши худам, Азизхон ба як гумоне, ки тарки ватан кардааст. Бале, ҳамин гуна шунидем. Ба як гумоне, ки бемор шудааст. Ҳамин хел овозаҳо буд, садоҳо буд. Ва ин масъаларо мо қатъи шумо мақсад ба миён гузоштем, ки як барномае кунем ба хотири тамоми мухлисоне, ки моро интизор ҳастанд тӯли ин вақт. Ва ногуфта намонад, ки тӯли қариб як 6 моҳ мешавад, ки дар хизмати модар ватан қарор дорем. Муборак шавад, муборак шавад, бисёр хабари хуш. Ва Ва дигар сарзаниш намекунем, чунки хизмати модар ватан қарзи ҳар як банда аст. Бале, хизмат карда истодаем бо як сари баланд, бо як дастовезҳои хуб. Ва ҳангоме ки хизмат адо мешавад, мо дар пай боз сурудҳои нав ҳастем ва сурудҳои навам омода шуда истодааст бо дастгирии дӯстон, бо дастгирии нафароне, ки аз ҳунари мо хабардор ҳастанд, аз ҳолу аҳволи мо. Азизхон, мегуфтед, ки шумо бо роҳи зӯрӣ ба хизмати модар ватан ҷалб шудед ё ин ки ба қавли добровольный, ба хоҳиши худ? Росташро гӯед. Яку талаботи замона чунин аст, ки ҳар як ҷавоне, ки хоҳ баъд аз мактаби миёна бошад ё хоҳ баъд аз донишгоҳ бошад, бояд рафта хизмати модар ватанро бикунад, барое ки ин қарзи ҷавонмардӣ аст, дар сари мо қарз аст. Ва хоҳиши худи банда буд, ки аз ин мактаби мардонагӣ як бор мо гузар кунем, ки чӣ ҳолу аҳвол доранд ё овозаву дарвозаи мардум, ки нисбати қисмҳои низомӣ ва қисмҳои ҳарбие, ки дигарон мақсад хизмати худро пеш мебаранд, бо чашми сар бубинем. Ҳамин гуна ҳам шуд? Ҳамин гуна ҳам шуд. Ва шумо гуфта метавонед, ки дар хизмат як овозхонро чӣ гуна қабул мекунанд ва назари онҳое, ки ҳамрадифи шумо ҳастанд, дар як саф истода хизмат мекунанд, нисбати овозхонии шумо чӣ гуна аст? Умуман, командирҳо чӣ назар доранд? Бениҳоят саволи хуб. Дар қисмҳои ҳарбие, ки мо хизмат мекунем, шахсан дар қисми ҳарбии 54-53 Вазорати корҳои дохилӣ, ки ман худам шахсан банда адои хизмат карда истодаем. Яъне дар шаҳри Душанбе. Дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, новобаста аз чӣ ҳунар доштанат, сарбоза бениҳоят хуб нигаҳдорӣ мекунанд. Ман санъаткор ки ҳастам, ҳамчун санъаткор мешиносанд, сахт ҳурмат мекунанд. Аз командирҳо ҳам ягон шикоят нест. Он нафароне, ки дар болои сари мо ҳастанд, роҳбарӣ мекунанд, ҳамчун як ҳофиз мешиносанд ва ба хотири рӯҳияи баланд буданашон гоҳ гоҳе сурудхонӣ ҳам мекунем, табмона хуш мекунем. Якдусе тарона қатӣ мо метавонем, ки як ҳафтаина, як моҳа зиқӣ ё вазбинии ин хизмати модар ватанро аз дӯшон бардорем. Ҳар нафаре, ки ҳамрадифи шумо аст, ҳамроҳи шумо хизмат мекунам, фикр мекунам, настроение хуб дорад. Бале, суруд пешниҳод мекунанд. Боз сурудҳое ҳаста, ки мо байни худмон замзама мекунем, ёд мекунем аз модар, аз падар, аз дӯстон, аз он нафароне, ки аз мо дур ҳастанд, ба дил наздику аз чашм дур ҳастанд ва ҳофиз гуфта мешиносанд, рости гап. Дар қисми ҳарбӣ шояд дар чорабиниҳои шуморо даъват мекунанд ва овозхонӣ ҳам мекунед. Бале, ногуфта намонад, ки дар 23 феврал, ки 31-уми солгарди чанд рӯз қабл артиши миллӣ буд, мо дар озмуни сарбози ватан дар соли 2024 иштирок кардем. Мақсад, аз тарафи қисми ҳарбии Вазорати корҳои дохилӣ 54-53 ва унвони беҳтарин сароянда ҷоизадори ҷои дуюм гаштем ва бо сипоснома ва дастхати худи вазир ба мо тӯҳфагузорӣ карданд ва мукофотҳо ҳам дошт, тӯҳфаҳо ҳам дошт, ки боиси ифтихор аст, ки ҳар нафаре, ки хизмат мекунад, новобаста дар кадом қушун, дар кадом қисмҳои ҳарбӣ бошад, агар ҳунаре дошта бошад, агар маҳорате дошта бошад, хоҳ забондонӣ, хоҳ навозандагӣ, хоҳ сохтани ягон намуд чизҳои механикӣ, онҳоро ҳатман ба ҳамун кори худаш ҷалб мекунанд. Тӯли як сол аст, 2 сол аст, ба ҳамун роҳ тарбия мекунанд, ки баъдан, баъд аз адо кардани хизмат, ҳамун нафар битавонад, ки ҳунари худша бо пеш барад. Ба ҳамин хотир, ки ҳунари мо сарояндагӣ буд, моро пешниҳод карданд дар озмуни сарбози ватан ва ҷоизаам гирифтем. Муборак шавад, муборак шавад. Ва, Азизхон, шумо гуфта метавонед, ки мақсад, нафароне, ки аз хизмат саркашӣ мекунанд, гӯё ки онҳоро мезананд, дар он ҷо ғам медиҳанд, то дембел шудан осон нест, ба зинаҳои боло рафтан, шумо ҳамчун як нафаре, ки дар дохил ҳастед, ба ин мишмишҳо, ба ин овозаҳо чӣ гуфтан мехоҳед? Не, айни ҳол ва тӯли, фикр мекунам, чанд сол боз шуд, ки ин овозаҳо нест. Ин гапу чапи мардум ва он нафароне, ки хизмат накарданд, намедонанд ва чизе, ки ба чашми сар надиданд, намедонанд. Ин овозаи мардум аст. Ман, ки шахсан айни ҳол дар қисми ҳарбии 54-56 хизмат мекунам, ҳама тарафа хуб аст, хоҳ тарбия бошад, хоҳ тайёр кардани омодабошии ҷангӣ бошад, хоҳ маърифати ҳуқуқи инсонпарварӣ бошад, аз худ кардани ин низомномаҳо. Чунин овозҳо, ман фикр мекунам, ки танҳо мардуми беруна мебофанд. Хизмат мушкил нест, аз худи инсон вобастагӣ дорад, ки дар берун чӣ гуна бошад, бо тарбия бошад, дар дурун ки тарбияаш ҳаст, ҳамун хел меравад пеш хизматаш. Агар дар берун ки бетарбия бошад, худсарона бошад, бо чӣ хел мегӯянд, мақсад, футбалам бошад, дар хонаи падару модарам ки бетарбия кардӣ, ҳамун, мақсад, ҳатто нишон метаҳам. Ҳамин хел аст, ҳар касе аз худаш вобастагӣ дорад. Чунин овозаҳо нест. Айни ҳол дар қисмҳои низомӣ, бигем, ҳамарӯза тафтиш аст, хоҳ сару бадан бошад, хоҳ пурсупос бошад, ки аз берун ягон кас шуморо ягон гап намегӯяд, ягон гапҳои ноҷо намегӯяд, дар гӯши шумо ягон чи намехонанд, хоҳ задан, куфтан. Ин хел овозаҳо нест то он даме, ки ман дидам, ман медонам. Шумо, ки овозхон будед ва овозхон ҳастед, то имрӯз шумо ба тӯи маъракаҳо мерафтед, ба тарабхонаҳо рафта, ба қавле гули чизро мехӯрдед. Дар хизмати модар ватан ба хӯрокаш одат кардед? Хӯрокҳош бад нест. Чӣ бештар хӯрок медиҳанд? Чизе, ки, мақсад, пешниҳод мекунанд, аз ҷиҳати гармӣ, аз ҷиҳати болаззат будан, мисол, шакарчойам мехӯрем, маска, боз чӣ, дар нисфирӯзӣ бошад, хӯроки мо якум, дуюм бо моҳи бирён аст. Беҳтарин. Дар Беҳтарин. бегоҳӣ бошад, Ҳамон хӯрокҳое, ки дар хона мехӯрам. Баъзе хӯрокҳо боз рӯзҳои чорабинӣ мешавад, ки ба мо ҳар як зиёфатҳое мекунанд, ҳар як дастархона меоранд, ки гоҳе вақтҳо, мисол, мо намедидем. Дар хонаи худамон намедидем. Ҳаст аз сарбоз, ки танаш гарм бошад, шикамаш ки сер бошад, хизмат осон мегузарад. Вақте ки баромад доштем, як корманди шоиста суҳбат кард дар Вазорати корҳои дохилӣ, дар толораш гуфт, ки дар хандаи кӯдакон ва дар оромии хоби модарон саҳми мо сарбозон дар сатҳи баланд аст. Ин ба мо як рӯҳияи дигар дод, ки мо хизмат мекунем, шаб нагуфта, рӯз нагуфта, ва модари мо тинҷ хоб аст. Мисол, фарзандони мо, ҷиянои мо, он нафароне, ки озод мехонанд, таҳсил мекунанд, озод ҳастанд. Ва ин суханони беҳтарини ҳамун корманди шоиста ба мо дутарафа энергия дод ва ин боиси ифтихор аст, ки мо яке аз саҳмгузарандагони тинҷию осоиштагии миллат ҳастем. Ташаккур, Азизхон, беҳтарин. Ман фикр мекунам, ки шумо бо сари баланд хизматро адо карда истодаед. Ва мегуфтед, ки чанд муддат шуд, ки шумо дар хизмат ҳастед? Тӯли 6 моҳ мешавад. 2 сол хизмат мекунед? Не, як сол. Баъд аз хатми донишгоҳ хизмати ҳар як ҷавоне, ки донишгоҳ буд мекунад, яксола аст. Бисёри мардум дар ҳамин фейсбуку интернету хондем, мебинем, ки мегӯянд, ки хизмати аскариро фақат писарони камбағалҳо мекунанд. Ва мебинам, ки шумо як овозхон бо сари баланд рафта хизмат карда истодед. Дар қатори шумо фарзандони бойбобоҳо ҳастанд? Бале, бисёр ҳастанд. Яъне ки фақат камбағал хизмат намеравад? Не, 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 қонун барои ҳама як аст. Вазифадори ҷавон аст. Вақте ҷавон шудем, 18 сола расидем, бояд мо равем, новобаста дар чӣ сатҳ қарор дорем. Ҳастанд бародарон дар паҳлӯи мо, ки падару модарашон вазифаи хуб доранд, зиндагии хуб доранд, мақсад, соҳиби обрӯманд ҳастанд дар назди ҷомеа, дар қатори мо хизмат карда истоданд як сол, 2 сол. Ин Метавонед чор мисра суруд замзама кунед, як ҳаловати ҷон бардоред? Суруде, ки мо дар озмуни «Сарбози ватан», оҳанги худам аст, «Тӯҳфа ба пешво» ном дошт, ки ин қадар ҷонбозиҳо кард барои тинҷу осоиштагии миллати мо ва ин қадар навигариҳо, ин қадар сохтмон, ин қадар ободкориҳо ба хотири чӣ? Ба хотири шинохтани миллати тоҷик буд. Ва ин ҳамаиро ба чашми сар банда ки дид ва як оҳанги хубе омода сохтем ва ин сурудро дар озмун пешниҳод кардем ва сазовори ҷои дуюм гаштем. Беҳтарин. Метавонед замзама кунед? Бо чунин суханҳо оғоз мешавад, ки: эй ному нишони Тоҷикистон, фарзанди калони Тоҷикистон, мо заҳмати ту ба чашм дидем дар рӯзи фиғони Тоҷикистон, дар рӯзи фиғони Тоҷикистон. Монанди баҳор омадӣ ту, гулгашт хазони Тоҷикистон. Имрӯз пур асту пур бимонад аз файзи ту хони Тоҷикистон, аз файзи ту хони Тоҷикистон. Пас чаро мо шукр нагӯем, ки Худо додаст бар мо ин пешво, ин раҳнамо, ин раҳкушо? Пас чаро мо шукр нагӯем, ки Худо додаст бар мо ин пешво, ин раҳнамо, ин раҳкушо? Ҳар куҷое ки пешвои мо қадам мемонад, он ҷо ободӣ мешавад. Бале, гулу гулзор аст. Ҳар куҷое ки қадам мемонад, ободкорӣ мешавад, зебогӣ мешавад, дастархони ҳар як миллати тоҷик пур аз нозу неъмат мешавад. Ва мо низ, ҳунармандон, санъаткор, хостем, ки як бо як сурудаке тӯҳфа бикунем. Ин суруд дар рӯзи зодрӯзи асосгузори миллат, пешвои муаззами мо, дар канали ютуби худам, мақсад, пешниҳод карда будам. «Тӯҳфа ба пешво» буд. Ҳамчун тӯҳфаи рӯзи зодрӯзаш мо пешниҳод кардем баҳри бинандагон, баҳри шунавандагони таронаҳои нав. Тамошобинони азиз, саволи нахустини шумо шояд ин бошад, ки Дар хизмати модар ватан, Азизхон, бештар киро ёд мекунед? Чун дурии падару модар, наздикон, азизон. Бале, бале, беҳтарин. Албатта ки падару модар ма бисёр ёд мекунам, чун то ин роҳе ки ман қадам гузоштам, намедонистам, ки дӯст кист, душман кист, одами баре ки дар бари ман ҳаст, оё ба хубии ман аст ё ба бадии ман. Ва ҳангоме ки хизмати модар ватан рафтем, қадам гузоштем, танҳо як нафара дидам, модарма дидам дар баром ҳама вақт, то ин ҷониб, то ҳозир, то ҳамин соат. Пеш аз сабти барнома занг задан, дуо додан, ки бачаҷон, ба сари баланд барномато ба анҷом бирасон. Ва он дӯстое ки мо дӯст мешуморидем, дӯст набуданд, чунки наомадан ягон бор хабаргирӣ. Суроғ накарданд. Суроғ накарданд. Буданд аз дӯстое ки мо, аз нафаро ки мо интизор надоштем, ки моро хабаргирӣ меоянд, хабаргирӣ омаданд, ва аз нафарое ки мо интизор доштем, наомаданд. Ва модарам як суханаш ҳама вақт дар сари ман тоб мехӯрад, ки оҳ, бачаҷон, кошке ки камтарак соҳиби мақсад пул мешудем ё зиндагимон хуб мешуд, айни ҳол дар куҷое бошӣ, хо гоҳ мо патрул мебироем барои шабона, барои тинҷу оромии шаҳр, ва баъзе ҷиноятҳоро мо пешгирӣ мекунем, баъзе ҷавонҳоро аз роҳи бад мегардонем, дар куҷое бошӣ, мегуфт, бачаҷон, кош вазъияти зиндагӣ хуб мешид, мерафтум дар ҳамонҷа, шикамакта сер мекардум, бо мегаштум, меомадум хона. Ҳамҷа ман дарк кардум, ки фақат модар ба хотири фарзанд. Ин суханҳо оби чашми шуморо намерезонад? То ҳозир дар сари ман ин калимаҳо, ин суханҳо тоб мехӯрад. Ҳар вақте ки ман наряд мебурам, ягон беруна хизмати ҳарбӣ мебаранд, то ҳамун лаҳза ҳама вақт дар сари ман тоб мехӯрад, ки оҳ, бачам, эй, зиндагӣ хубтар мешид, мерафтум, дар кадом минтақаи шаҳре бошӣ, ман аввал шикамта сер мекардам, баъд як дуот медодам. Шумо барои модар чӣ хизмат ба анҷом расондан мехоҳед дар оянда? Ҳар чи ки ай дасти мо, ба хотири модарам мекунам, агар ба қимати ҷонам бошад. Фикр мекунам, ба хотири модар арзанда аст. Фақат модар мефаҳмад ҷигарбанд, ки бӯи ҷигараш ояд зи фарзанд. Модару фарзанд ба ҳамдигар бениҳоят риштаи наздик ҳастанд, бениҳоят наздик ҳастанд. Ва дарди якдигарро эҳсос мекунад. Ин ногуфтанӣ аст, меҳри модар. Агар ки то саҳара гап занем, акай Рустам, меҳри модар. Вақте хумори модар мегирад, модарро ёд мекунед, бо чӣ худро ором мекунед? Дафтарча дорум, ҳама вақт дар барм аст. Касе ки мебина аз дӯстон, аз ҳамхизматон, медонад, ман ягон вақт вай дафтарчаро айбарам дур намекунам. Мабодо гум кунед чӣ? Вай агар гум кунам, фикр мекунам, девона мешавам, чунки ҳар хотираву ҳар як сухане ки меояд дар калами ман, рӯи қалам меорам, чун оҳангҳои хубам. Чун эҷодкор ҳастед. Эҷодкор ҳастем. Оҳангсоз ҳастед. Ҳама вақт мо, мисол, дар қисми ҳарбии мо иҷозати телефони мобилӣ нест, ин дар сатҳи аввал нест. Фақат ручкаву дафтар. Фақат қалам, дафтар. Беҳтарин. Ҳамун дафтарчаро ман ҳама вақт дар баро мегардонам ва менависам, шабо менависам, рӯзо менависам, ва оҳангҳои навам эҷод шудааст. Агар ки мухлисон бишнаванд баъд аз адои хизмат, фикр мекунам, ки интизоришон беҳуда нест. Беҳтарин. Мо фурсат медиҳем, ки шумо чор мисра баҳри кулли модарон замзама намоед. Гул бирезам сад ранг пеши поят, модар, хоки қадамҳоят рӯи дидам, модар, вале ин ҳама ҳеҷ аст, қадри ту ки бузург аст, ту фариштаи қалби манӣ, ёру ҳам бовари ман туи, модар, модар, ин дуои ту аст, ки ман хушҳолам, ҳей модар, ту нури хонадон, ту зеби ҳама ҷаҳоние, модар ҷон, модари ман. Ташаккури зиёд. Зинда бошанд модарон, сояашон аслу аз сари мо фарзандон дур нагардад, ва худо кунад, ки ҳамин ид иди ба файзу баракат гардад ва модарон умри дарози ҷовидона насибашон гардад. Дар қисми ҳарбӣ ҳастанд нафароне, ки дастгирӣ мекунанд? Бале. Миннатдории худа ба командири худам Шарипов Меҳроҷ, ки бениҳоят дар ҳама ҳолат моро мефаҳмад. Қариб зиёда аз 110 сарбоз ҳастем дар як рота. Дарди ҳама дарди худ ҳисоб мекунад ва ҳама вақт дастгирӣ мекунад, ҳама вақт, чӣ шаб бошад, чӣ рӯз. Барои навшаҳо ҷавоб метиҳанд ё не? Бале, бале. Чӣ хел, дар як моҳ як бор? Гоҳе мешавад дар як моҳ, дар 2 моҳ. Хай, хизмати ҳарбӣ аст, бояд мо хизмат кунем. Аз ин пас аз командир Меҳроҷ хоҳиш мекунем, ки Азизхонро зуд зуд ҷавоб диҳанд, чун навша ҳаст, чун ҳоло зиндагиро ба сери нав оғоз карда буд. Ва баъдан ба командири батальони худ Абдулхайров Азимҷон, ки дар болои зиёда аз, фикр мекунам, 300 сарбоз калон аст дар ин ротаи патрулие, ки мо хизмат мекунем. Вай шахсиятам бениҳоят инсони хуб аст, ҳама тарафа, чӣ шаб бошад, чӣ рӯз, аз ҳоли ҳар як сарбоз хабардор аст. Берун аз таъриф аст чизе, ки мо ба чашми сар дидем. Капитан Шариф Меҳроҷ, майор Абдулхайров Азимҷон ва капитан Садриддинзода аст, Калонзода аст, дар инҷа офитсероне ки, афсароне, ки ҳамвақт дар паҳлӯи мо ҳастанд. Ва аз ҳама беҳтаринаш командири қисми ҳарбии мо полковник Исмоилзода Исмоил. Ҳама вақт, бигем, чӣ хурду хӯрок бошад, чӣ сару либос бошад, чӣ тозагӣ бошад, чӣ таъмини озуқа бошад, ҳамвақт аз ҳоли сарбозон хабардор аст. Агар ҳамин хел афсарон бошанд, ки дар дигар шаҳрҳо, дар Қазоқистон, дар Хитой хондан, таҷрибаи бениҳоят бой доранд, агар дар дигар қисмҳои низомӣ бошад, фикр мекунем, ки хизмати модар ватан хеле осон мешавад, хело сабук мешавад, чун онҳо медонанд, худшон сарбоз хизмат карданд, аз ҳолу аҳволи сарбозон медонанд. Ва миннатдории худро бо дигар мерасонам ба ҳамин шахсиятҳо. Ман фикр мекунам, ки моҳи март сезони рафтани аскарбачаҳо мешавад ба хизмати ҳарбӣ. Даъвати баҳорӣ оғоз шурӯъ мешавад. Ман фикр мекунам, ки баъди барномаи Азизхон, фикр мекунам, ки одамоне ҳастанд, ки бо хоҳиши худ зиёд зиёд ба саф, мақсад, қадам мегузоранд ва зиёд мешавад, чун шумо бо як дилгармӣ сухан кардед. Ман шахсан, агар сину солам ба хизмати аскарӣ рафтан мебуд, баъди суханҳои шумо пагоҳ ба хизмат мерафтам. Он чизе, ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. Ман чизе, ки ба чашми сар дидам, ҳамонро мегӯям. Биёянд, хизмат кунанд, бо сари баланд ба назди падару модарашон бираванд, фахри модар шаванд, сарбаландии падар шаванд. Ва аз пушти ин оинаи нилгун саломатии падарҷонма мехоҳам, саломатии модарҷонма мехоҳам, саломатии бародарма мехоҳам, ки дар мулки ғарибӣ аст, ба хотири як бурда нони ҳалол ёфтан, мақсад, меҳнат мекунад. Ва саломатии кулли нафароне, ки ҳамчун маро санъаткор мешиносанд, ҳурмат мекунанд ва интизори сурудҳои навин ҳастанд, саломатӣ ҳамун нафарро мехоҳам. Ва дар охир ҳамун шеъре, ки мо хонда будем: «Қасам ба номи модару ба миллатам, қасам ба номи сарвару ба давлатам, қасам ба қатраҳои хуни пайкарам, қасам ба ҳар муқаддасоти кишварам, кунем лозим ояд он нисор ҷону тан барои ҳифзи марзу буми ин ватан, ба нақди ҷон қасам ба ӯ вафо кунем, вуҷуди худ ба ҳастияш фидо кунем». Сухани Пешвои миллат, ки Тоҷикистон ба пеш, шиори мо ҷавонон шудааст. Ташаккури зиёд, Азизхон. Бисёр ҷавони сухандон ҳастанд ва муҳтавои барномаи моро боз ҳам зебу зинат бахшидед. Ватанро дар ҳақиқат кӣ обод мекунад? Албатта, мову шумо. Пас барои ин ободии ватан биёед, дар хизмати ватан ҳамеша сарҷамъ бошем.